салом духтаро, созаи хубен. Ҳама каса хуш омадед ба канали ма. Имрӯз ида ҳаматонда иди Рамазон муборак шава. Худованд то соли дига иди Рамазона ҳар яки мо шуморо бирасона. Инамҷада мо қати мардак чӣ рафтестем? Хонаи хуштоманда мегзаронем ида. Ёсамин амҷа қати бибишай мо рафтестем. Идина муборак. Ҳама каса хонаи мо ид кардак бен духтаро. Подписчикои мара табрик намекунед дадаш? Идои ҳамашон муборак бошад. раҳмат. Духтаракҳо хушрӯи ма пешаи навора сар кардан анамия паҷона шуморо тавсия метим ки дар компания Фаберли кор мекунам, мехоҳад шуморо ба кор даъват кунам. Даро дар рекламаро нагзаронед, нагӯед ки бо Фаберлик. Барои чӣ фақат Фаберлик? Фаберлик бозам Фаберлик. Барое ки маошҳои хуб дорад духтаро. Барои заное ки дар хона мешинанд беҳад як шанси хуба додагие ки дар пеш фарзандакот мешинӣ, кори хонатон мекунӣ, дар компания Фаберлик онлайн кор мекунӣ, маошҳои калон мегирӣ. Шуморо метонед ки худтон бовар кунед, бигӯед қатъи намея пай ман кор кунед, орзуҳакотонро амалӣ кунед. Мара бисёр савол метен ки қадар мехӯрӣ, мегарди, пулай ки ҷо меёвӣ? Духтаракҳо, дар компания Фаберлик дар командаи Анамия Апаҷон ма регистратсия шудагим. Кормай Анамия Апаҷон пеш мебара. Ойлик мегирам, фоидааш ҳам мада мераса, ҳам и апада мераса. Шуморо метонед ки худтон бовар кунед, бигӯед қатъи мо кор кунед, бовар кунед, пушаймон намешавед. Кор беҳтаринай. Ва касоне ки мегӯянд Фаберлик дурӯғай, хатои калон мекунанд. То ҷое ки шумо занҳо фикр кардестед, Анамия апа ва хоҳаро пул кор кардестану ба ҳамаи орзуҳошон расидестанд. Хона харидестанд, мошин харидестанд, зиндагии фарзандошона дига кардестанд. Кадоме ки кор карданам нахоҳад, регистратсия шудан нахоҳад, 50% скидка фақат барои заказ кардан. Марҳамат, заказ кунед, беҳад арзон мегирен. Иҷада аллакай идай дастархони идонаи мо. Дӯстони азиз, ида хеле гузашту не ки ман видеоро нав партофтестам. Ина идай дастархони идонаи мо. Чӣ хеле ки гуфтум, мо ида дар хонаи хуштомадам гузарондем. Дӯстони азиз, инам хеле дастархонак партофтем. ид беҳад хушрӯ гузашт духтаро. Одамам хушрӯ омад. Худмонам бисёр гаштем да ид. Аҷоибот ид шида, беҳад иди хушрӯ шид. Бахшиш ки видеоро нав партофтестам, нав бахшид духтаро. Медонам ки мара мефаҳмену видеоро тамошо мекунед. ҳазор раҳмати Аллоҳ ки мепурсен дар WhatsApp ки кай видео мепартоед, дар комментариҳо менависен, ёдат кардем. Ман ҳамаи шуморо ёд кардам, дӯстон медорам. Раҳмати Аллоҳ ки ҳастену дар ҳаётам пайдо шуден. дӯстони беҳтарини ман, видеоро тамошо кунед, лайк модана фаромӯш накунед. духтаро нагуфта намона ки пастудакора нав гирифтем. Беҳад пастудакои хушрӯ маҳқулам шид. ира ба хонаи хуштоманд ма харидем. хай вибри май, чӣ хеле ки медонед, менам хеле стил пастудара нағз мебинам. оли бо чиша видеош буд, агар биёвам бо мемонам ша ай бозори Ҳоҷи Шариф харидем, леки намедонам ки ай кадом магазин харидем. оли медонам мепурсен дар комментария, намедонам ки ай кадом магазин харидем. инам хеле дӯстони азиз, кадоми дар каналам подписатсия кардагӣ нестай, подписатсия кунед, видеои нав ба нави мара тамошо кунед. Ами ид кӯдак да интересно ҳайне гардак мекунад. ҳайна ҳалиҷсако оли худаш ҳиш надорад. ина роз ид роз гаштай фақат ид накарда, қайд кард, омад хона сраза баъд дерам буромад. Тинака волядакат хонаи бибишта. баъд чи мо ида да хонаи бибиш гузарондем духтаро ҳисоб. ҷада пири дугона дорад, чӣ дора, уҷара нағз мебинад духтари ман. хали ина даиҷа духтаро диюм рӯзи идай мо қати хуштоманамо шавҳарамо духтаракам ҳамаи ҷо ид гардак рафтем. ҳамаи ҷо хонаи авлоди шавҳарам рафтем. хонаи тағоиёш, хонаи холоҳош, хеши хуштоманам хе ид гардак рафтем. хай гаштем хела.
мегӯн ку иди беҳад хушрӯ гузашт. Якум бор дар ид мо ин қадар ид кардему гаштем. Чанд сол буд мо ид намекардем. Мисол дар Россия ки будем идгардакам қай намерафтем. ана ин сол хушрӯ гаштем. Духтаро шумо ида чӣ хел гузарондем? Чӣ ҳол дорем дӯстони азиз? мара духтаро очаҷонум баъди ид омад. Як моҳ шид ки ҳамҷадай қатъи дадам беҳад хурсандум духтаро. Беҳад вақтам хушай. Модар чӣ хеле падару модар беҳад як чизи хубае ки буданашон хурсандат мекунад фикр мекунам. Агар набошанд хёл мекунам ам ҳеҷ канистай дабарам. Агар бошанд хай хурсанд мешавам. Як қуввати дил манда. Дадаҷонам 8 сол будан набуданд дар Тоҷикистон. Очам 1 сол буд наёмада будак. Дадам хай мисол момам мебурдак пеш медидак момам хабараш мегирифт меомада. Худаш наёмада буд Тоҷикистон. Ина ки омад хай духтаро инами хеҷа аллакай дастархон ҷамъ кунияй. Баъд бо навор кардам ира. Ина даиҷа ватана ҳар ҷоякша навор кардам ки бинен да ғарибиен. Умед дорам ки камтарак вақтактон хуш мешава, хурсанд мешен ай наворои ма духтаро. Анам хеле апама бояд встречаткунӣ мерафтем. Встречаткуниш рафтем ки очаму дадамам қатъиш омадиян, сурприз кардиян. Хай кори хуб кардиян ки сурприз кардиян. Неожиданно нашид, беҳад хурсанд шудем хай духтаро. Ана мехоҳ худованд ҳамаҳа ки шуморо агар дар ғарибӣ бошен соғ саломат ватан биен, дар пеш падар модаратон бошен. Агар модар падаротон дур боша худованд пештон биёянд, якҷоя бошен, ҳама вақт ягон падару модаро ғаму дарда набинанд. ана мехоҳ дӯстони азиз, ҳаво беҳад хушрӯа. инами вақти кӯҳ рафтану инам хеле ёй духтаро. Мошалло. Ина духтаро дадам очаша дидани ай худи Москва гуловардай бовар мекунед? Ягон кас бовар намекунад. Мумкин ба худо ки ҳама ями гуло ай Москва барои очаҷонаш, барои момам. Рафтем. Ина мерем ку реаксияи момашкара мебине. ина даиҷа духтаро дадам қатъи очам момама дидани рафтан. момай ай тарафи дадамай бигем, дадамам чашай. инам хай рафтем, хеле шидем. ҳамун рӯзи омадан, ҳамун рӯз рафтем. инами гулакора дадам ба очаша овардай ай Москва. мегем ки биё хумон биқабем. Мега не ма ёро ба очама гирифтам худам меқабам мебарам. ама хай овард. момам хурсанд шид, бачаша дид. чӣ хел ки гуфтам, ҳарчанд ки дадам 8 сол набуд, не ки момама дар 8 сол чанд бор Москва бурда будам. Мебурдан чанд моҳӣ меистод, борӯиш мекардам. Хай дида будану 1 сол буд надида будан. Хурсанд шидан. инами хай шиштем. як моҳай очам ҳамиҷай бовар кунед дар хонарам нестем. ҳар рӯз ҳар ҷо файродшон мекунанд, мерем бо ҳар ҷо тамошо мебарем дадама қатъи очам. инам хеле духтаро худованд ай хурсандӣ бута. айнам хеле рӯзои хуб бута. анам хеле духтаро иҷада бо дигар рӯзаи хонаи холам файрод кардам дадам очама. инам хеле бачаи холам шашликак пухтак. хай хӯрдем. ҳавлӣ чӣ хел зураён да ҳавлӣ шитем берунда. хӯрдем. хай ҳама каса шиштем бо омадем духтаро. як холам ҳами Тоҷикистон дай духтаро дар совхози Туркманистоне дар туиш бисёр подписчикон мара дидан. Ол мегай духтари безеб кияй. Дус шабги Закия. Закия дус шабги. Рафте. тамошо кунед. худованд песташ Закия. гарби барбигардена. пеши хештаворотонда, пеши падар модаротонда бошед. ана даиҷа бошад. Дигар рӯзай хонаи амам файрод кардан. хонаи амаи калоним уҷа рафта будем. уҷарам шумода навор кардам азизони дилам. ҳарчанд ки видео намепартом, леки ман ҳама чиз сёмка мекунам. телефонам пури видеои духтаро. просто ки чияй инами чихелӣ ҳастам ки охири вақто чанд моҳош дагиякем дастам пеш намерава ки ман видео партом. мара чашми сахт кардагиям. мегум бовар намекуна ҳеҷ кайна. шав мешава мегум видео мепартом, саҳар меша хай бо пага мепартом мегум. инам хеле духтаро
иҷада хайқати очамшон ҳама каса ресторанак рафтем дар иҷа боша вақти клубник шидаи духтароне ки клубникҳо мазза надоранд. Чанд боре ки хӯрдам ягонташ мазза надоранд, ранги пешино ба мазза нестанд, ранги мегӯи дорухатиян чӣ хелиян. ана дар иҷа боша хонаи амаким рафтем бохтара иҷам инам хай шиштем. духтаро савол мекунем ки бохтар бисёр мерен меҳнатобод хештавортон бисёрай, хештавори хуштомадам бисёрай да бохтар. ами акаву додару апа хӯҳарошон ҳамашон да ҳамун ҷамъ бароям қа бисёр мерем. хеши очамам астая не ки хеши хуштомадам бисёртарай. дар иҷа ресторана рафтем учаҷонмаш мода навор кардам. видеои очама бисёр дидагиен, видеои пухтупазоша бисёр дидагиен. ина хайхи чамондум ки бинен шиносшен бо хай Москва рафт пухтупаз кард, бо пухтупазакаша мемонам шумо да духтаро. ана мехе дӯстони азизи ман, шумо чӣ ҳол дорен, дар чӣ кору бор машғулен? видеом беҳад розае, тамошо кунем. бо иншолло ки бо телефоном пури видеоа шумо дар видео мепартом. чӣ видеое мекунам ҳамаш барои шумо ай духтаро. ина дар иҷа чӣ рафтем, на тарафи норак мерайку ҳамунҷа рафтем. данги чаву ота лаву ҳамтарихрӣ рафтем. баъдам раҳи ҳамҷада ҷои пиставу чикрия беҳад пистовош чикриёш ба маззаи бадай. ина ай шар чикрӣ мехарем чун ҷи хелияй айуҷа беҳад хушрӯай да кадоми рафтагӣ нестай бренд, кадоми рафтагӣ нестай бренд пушаймон намешавем духтаро. я ҳавои хуби дора ки рекламаи бепул. ина духтаракои хушрӯи манам хеле рафтем, ҳама каса омадем. куҷое рафтем рости гап ду мошина рафтем ҳама апаву хоҳарому. ами я апам я хоҳарам ҳозир нестай тамом ҳамамон дига ҳамҷаем кӯдакомон қадӣ я мошина намешава ку куҷое рафтем ҳамхе ду мошина рафтем. хайр вақт беҳад хушрӯ гузашт, тез гузашт. не ки бо мутаассифона очам пага меравад дуогӯ бошем ки соғ саломат бирава бирасад дар ҷову маконшон. хай инам хеле дӯстони азиз безебиш ҳамияй ки мерава вақти омаданаш хубай рафтанаш безеб. ина дар иҷа боша кӯҳи фахробод рафтем гӯдакоқатӣ рафтем шиштем. иҷарам беҳад ҳавои тозаи хушрӯ дора. мегӯм кози вақти ҳамаи кӯҳравиву ҳамхали ай духтаро. инаме хеле видеора бисёрша рост кардагием, рост съёмка кардагием барое ки история да мемонам чӣ мекунам бароям қа рост съёмка кардагием. оли история гуфтам мегӯян инстаграм. не духтаро инстаграм надорам, ҳамин ватсап да история мекунам мемонам. ютуб да дер мемонам ку дига фромӯш кардам а ютуб ки бараки съёмка кунам. хай хелша кардам я хелша накардам. инҷа заминак хина хурд костюми моро пӯшид. мо бегаҳтар рафтем да шанбе рафта будем баъд ҷа хеле чизако гирифтем хӯрданӣ ба уҷа рафтем. оли мепурсем ки уҷа чӣ хелияй чанд сумай. як каташ шиштанаш 300 сомон ай духтаро. анаму гриби қочай почай ҳамхали агар бихӯрӣ я лаганчаш 100 сомонай. гӯшбиронам ачишам хали 100 сумияй. он ҷои шиштанаш фақат 300 сомонай. инаме хай духтаро кадоме ки нав ай раси омадагиай чӣ бренд истироҳат кунем беҳад ҷои хубай ҷои хушрӯай. намехай шав шид ба мо аллакай хона рафтем. дӯстони азизи ман видео лайк бисёр бигира. қалаи Исо рафтагем уҷора мемонам бо дига ҷо рафтагем бошам мемонам духтаро. тоҷикистони хумон беҳад ҷои хушрӯ дора. иҷа духтаро навора ба охир мерасонам. аллои меҳрубон ҳама ҳақта нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен сиҳат саломат бошен, хушбахт бошен, соҳиби фарзандои бисёр шавен, ҳеҷ вақт ғаму дарда набинен, ҳама вақт хурсанд бошен духтаро. ҳаматонро дӯст медорам. худо нигаҳбон. то видеоҳои оянда дӯстони хубу беҳтарини ман.